рӯз бахайр дӯстони азиз, раскадровка чунин мешавад. амирам, хабар аст ки душманон ба Бухоро ҳуҷум мекунанд. мардумро фаро хонеду ба ҳашар даъват кунед ва аз хазина пул ҷудо кунед то деворро бисозему таъмир кунем. девор? бале амирам. то ман зиндаам, девори Бухоро манам. мардум, душман ба самти шумо лашкар кашида бо умеди он ки сарзамини шуморо биравояд, занони шуморо асир